Ту инҷо омадӣ, ассалому алайкум. Ту чӣ омадӣ инҷо дигар? Барои мо омадӣ. Хизмат кардӣ, дигар як ҷо бишин. Набираҳо хизмат кунанд, ҷавонҳо хизмат кунанд. Мо хизмати шуморо кунем. Соябони сари мо бошед. Душанбе барам як табобат кунем, нигоҳдорӣ кунем ва равон кунем. Меравед? Намеравед? Ман духтурро равон мекунам, мебинам. Агар тонанд инҷо табобат мекунанд, вай гӯям ки мебарам, чархбол равон мекунем, мебарам Душанбе. Табобат мекунем почаҳоро, ҳоли бо рақс мекунӣ, ҳоли бо якҷоя роҳҳоро вай мекунем. Ман хизматҳои шуморо ин чандин сол ҳамчун модарвор ман шуморо дӯст медорам. Бисёр.